салом алейкум дӯстони азиз, ба ҳамаи шумоён якҷаҳон ташаккури зиёд ки ҳамеша кӯмаки худро мерасонед. айни ҳол ман бо ҳамроҳи Фаридун Урушбоев дар шаҳри Конибодом дар Равот ҳастам. Як оилае ки шароиташон хеле вазбин ҳаст, фитри рӯзаро додан омадем. касоне ки кӯмак карданӣ мехоҳанд дар рӯи экран номери Душанбе Ситиро гузаштагӣ метавонед ба ҳамин рақамҳо кӯмаки худро расонед ва инчунин рафтем видеоро бо диққат тамошо кунед. агар ягон гуфтанӣ дошта бошед марҳамат. ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳаматон назмин дурустме? ҳазор раҳмат барои ҳаматон, барое ки дастгир кардастон. акосан ҷалбиам ҳазор раҳмат. акоҷон бори дигар ассалому алайкум. шумо биам ҳазор раҳмат мегӯем ки мин корто монда бана мо ёрдам кардастед. дӯстони азиз, як оила будааст, ҳамин оила бо омадем аком нишон додани омадан. хай медароем ассалому чӣ хабар мегӯем, чароичон мебинем. албатта мин мусофиранго роҳи кириги ихсоноӣ дароварда месупурем. албатта барои ҳаққшон, барои ҳаққи дома як дуои некшон мегирем иншаллоҳ. ихсон мукофоташи ихсон иншаллоҳ дастгирӣ мекунем. ва инчунин боз як чизро аз хотир набарем. бисёри одамо комментария мекунанд ки адресашон дар куҷо ҳаст. пеша ки гуфта гузарем, адресшон Равот А Қодиров 34 метавонед омада аз ҳолашон хабар гирифта бошед. дӯстони азиз, хайр рафтем видеоро бо диққат тамошо кунед. дӯстони азиз, мо дар омадем, видеоҳоро ҳатман бо диққат тамошо кунед, хонаро бибинед. дар инҷа зиндагонӣ кардан хеле душвор ҳаст. ҳозир мефаҳмем. ин дӯстони азиз дуюмин видеои ман аст, якумаш не, ин дуюмин видеои ман аст ки дуюмин бора кӯмак карда истодам. хай аз худашон боз пурсон мешавем. шумо назм япа дурустме? монда нашуд гашти як ҳами камтар фитри рӯза буд, ҳамна як шумо расунӣ гуфтам бо дастгирии ҳамаи занҳое ки дар мусофирӣ ҳастанд ба мо хоҳиш карданд ки ҳамин фитри рӯзаро ба касоне ки ниёзманд ҳастанд ба онҳо расонӣ гуфтанд. барои ҳамин омадем. ва инчунин шумо модар чанд фарзанд доред? 3 фарзанд дорам. 3 фарзанд доред. чандшон каса? 2 осибаманд, 2 заифаманд. ин хонова борон мегузарад, минин оинакаш нест, чӣ хел зиндагонӣ борон кардед? мегузарад коҷон, борон мегузарад, шамол шабас шишта намешад, дили мо бардошта мешад, чанго медарод, маҷбурӣ мешинам, ёфтагим иҳон ба сарф мекунам, мехӯронам дору мекунам. оиликатон чақло, яъне маошатон? маошам аз 50 то 80 рӯзаш? ино мактаб мераванд ҳардушон? инвалидский ваяшона иҳон дамашка иҳон дамаш медаванд маҷмӯъ дарс мехонад иҳон ба фаҳмо. шавҳаратон чӣ? не як худам зиндагонӣ мекунам, худам калон кардам, худам зиндагонӣ мекунам. хато накунам 2 сол пеш омадагӣ будам. барои ҳамин бисёри одамо нав ба канали мо пайваст шудагӣ намедонанд ки гап дар бори чӣ рафтаи аст. барои ҳамин бо дуюмбора пурсида истодам. шароити ҷудоям вазбин ёфтагим 3 кредит вай мекунам. вақт мешад ки нон биям пулам нараса мемона ҳамин кредитатия кредит нагирам иҳон ба саломатиш ба даркор пул даркор қарз мегирам қарз вай мекунам метиям. худо хоҳад модари азиз ҳамаш худо хоҳад иншоалло назм мешавад. худо хоҳад ҳамин ҳаракат мекунем, ваъда намедиҳем, худо хоҳад ҳаракат мекунем ки инҷо ин хонаҳоя ремонт кардан намешад. барои мин худо хоҳад ҳаракат мекунем, шабона бои нав мебурад. худо хоҳад ҳаракат мекунем бо дастгирии муҳоҷиро, ҳамин камтар маблағе ҷидо шавад. худо хоҳад як хона балалес, худо хоҳад иншоалло худо гуфтагӣ бошад, насибатон бошад, ҳатман маблағи бисёр ҷамъ шавад, ҳатман худо хоҳад хона сохта метавонем. якта дар ҳаққи ҳамин мусофиранго якта дуо кунед. мусофирони азиз, раҳматҳои калом илоҳим ҷонда набошитон, соҳ саломат гардитон, ки фарзанд надидагӣ бошад фарзандо бинанд. илоҳим чизе орзу ҳавас кардагӣ бошто, орзу ҳаваситон бараситон. азиз, чӣ хеле ки видеоро дидед, дар ҳақиқатан ҳам шароиташон вазбин ҳаст.
یگان کسی که نیست که به همین اوله یاردم کند. به همین خاطر دوستان عزیز که تراماندگی تا قدر امکان در ماه شریف رمضان حتما کمک خدا را رسونید. براه راست بگرد مکن تو خطا، حرمت کنند عزتت را مان بجا. در زمینی پرواز مکن در هوا، بی وفا دنیا این بی وفا دنیا. بر سولتت باور مکن تو اصلا، امروز بای هستی و فردا تو گدا. از خدا ترس بترس از روزی جزا، بی وفا دنیا این بی وفا دنیا. مغرور مشو با این مال و دولتت، عمارت و خانه های سرقوت. اول و آخری تو هست یک جسد، بی وفا دنیا این بی وفا دنیا. در زیر پای تو ماشین ها قطار، دوستانت هم بسیارند و بیشمار. اگر چند عمر بینی تا 1000، در آخرت جای تو کنجی مزار. سرکل هستی امروز زبانت گویا، هر کاری میکنی میروی هر جا. روزی میشود که میمانی از پا، بی وفا دنیا این بی وفا دنیا. مغرور مشو با این مال و دولتت، عمارت و خانه های سرقوت.